бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо маром идома дорад. баҳри сазовор истиқбол намудани ин санаи фархундаи умумимиллӣ дар ноҳияи Мачо сохтмону ба истифодадиҳӣ як қатор иншоотҳои таъйиноташон гуногун бо ҷойҳои нави корӣ ба нақша гирифта шудааст. дар баробари ин таъмиру мунфаршкунӣ хиёбону кӯчаҳои марказии ҳудуди ноҳия оғоз гардидааст. айни замон корҳои мунфаршкунӣ дар хиёбони исмоили сомонӣ шаҳраки бӯстони ноҳияи Масчо бо маблағгузории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд идома дорад. ширкати роҳсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳда 2018 ки масъули ин қитъаи мунфаршаванда мебошад, барои анҷоми корҳои ободонӣ бо истифода аз 17 техникаи муосири соҳа ки қисми роҳи бошингардро пурра мунфарш карда, дар қисми чапи он корҳои тахту ҳамворкунӣ ва хубондани қабати аввали мунфаршро оғоз кардааст ки барои саривақтӣ ва бо сифати баланд иҷро намудани дастуру супоришҳои раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода 23 нафар роҳсозонро ҷалб намуданд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ сар шуд ва мунфаршкунии роҳҳо идома дорад. мо айни ҳол дар минтақаи Мачо зиёда аз 1 километр роҳро тахту ҳамвор карда бо сифати баланд мунфарш карда истодем. зиёда аз 3 километр ҳозир мунфарш шуда истодааст. дарозии минтақаи мунфаршаванда беш аз 1 километрро бо паҳнои 7 метр ташкил медиҳад. ғайр аз ин ширкати мазкур дар дигар кӯчаҳои шаҳраки бӯстони ноҳияи Масчо дар умум 3,5 километр роҳҳоро таъмиру мунфарш мекунад. барои ба пуррагӣ анҷом додани ҳамаи корҳо 18 техника ва 46 нафар роҳсозон ҷалби кор мебошанд. маврид ба зикр аст ки ҳамин гуна корҳои созандагӣ дар кӯчаҳои канории шаҳраки бӯстон ва кӯчаҳои ҷамъату деҳоти ноҳия бо саҳми мақомоти маҳаллӣ, соҳибкорону саховатмандон идома дорад. мувофиқи маълумоти муовини раиси ноҳияи Масчо дар соли 2025 беш аз 40 километр роҳҳои мошингард ва кӯчаҳои ҷамъату деҳот мунфарш шудааст. ҳамчунин дар соли 2025 таъмири ҷорӣ ва рангуборкунии гузаргоҳҳои пиёдагард 100 метри мураббаъ, таъмиру кашидани хатои уфуқӣ 10,9 километр, таъмири канории роҳҳо 200 метр, таъмири аломатҳои роҳ бо миқдори 12 адад, таъмири роҳ бо шағал 2,1 километр ва дар умум дар корҳои таъмирию навсозӣ дар ин самт дар соли 2025 ба маблағи 97244 сомонӣ иҷро гардидааст. аз оғози мавсим дар соли 2026 таъмири роҳҳо дар маркази ноҳия беш аз 2 километрро ташкил дода, айни замон мунфаршкунии кӯчаву хиёбонҳо идома дорад. мувофиқи нақша то ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои таъмирталаби ҳудуди ноҳия бо маблағгузории мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мақомоти маҳаллии ноҳияи Масчо ва саҳми соҳибкорону саховатмандон таъмиру мунфарш карда мешавад. Қудратло Раҳматлоев, Толиб Набиев, ахбор.